Ассалому алайкум дӯстони азиз. Шумо қарор доред дар канали ютуби мо Душанбе Сити. Нафарое ки дар канали мо обуна нашудан, ҳатман обуна шавед дӯстон. То охири видеоро тамошо кунед, маълумоти пурраро метем. Нарху наво ва номерҳои соҳиби хонаро мебинем. Ҳатман занг мезанед дӯстон. Хонаи навбати мо қарор дорад дар ноҳияи Шоҳ Мансур, чордома дӯстон, повороти аэропорт. Дӯстон, хона бари чордомада. Хона ҳафтумошинада дӯстон, тризош аз тарафи пушт. Пеш хона да детский площадь кадагиай, парковка. Якум мошина. Падежаш дӯстон. Зданияи ҳарфи Г. Дута лифт. Хуб дӯстон, ина ҳафтум мошина баромадем. Падезаш падезашон калоншун даро ҳама як намуд. Ана ҳамин хона аст дӯстон. Метароем ба даруни хона. Гуфтем ки хона ҳафтумошинада қарор дорад. Сета комната, 80 квадратный метр. Ремонти замонавӣ. Ҳама хона ламинат, отопление ҳаст. Хонаҳо ба чизи чораш фурӯхта мешавад дӯстон. Пара тараф гардероб. Инҷо ҳоҷатхона дӯстон. полни хушрӯ маълумотша метем ки тамошо кунем. Тараф душевой мешавад. Стиральная машина. Душуш кабина кадагиай. Ростаки кухня медароем дӯстон. Холодильник. Духовка фирмаи Bosch, кухонный гарнитур. Пустакиш як хонаи дигар. Я сама виновата, слышишь? Я все исправила. А теперь поступлю как взрослая девочка и все исправлю. Натяжной потолок. Есть кое-что, чему нам с тобой надо научиться. Дар ду хона телевизор ҳаст дӯстон. В мире много прекрасных вещей. А мы их не видим, руки-то держим. Усилия.
лицо. хонаи севумаш дӯстон. шам натяжной резиновый задагай потолока. Як стенкаи калон. хоб як бор дигар такрор мекунем. хона қарор дорад дар ноҳияи шоҳ мансур, повороти аэропорт, ҳафтум ошёна, 3 дар хона, 80 метри квадрати дӯстон. хона фурӯхта мешавад ба чизу чораҳош. отопление ҳаст. нархи хона дӯстон $110,000 амрикоӣ. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 918 66 0028. ватсап ҳаст. дар ҳамин номеро метавонед занг занед, маълумоти пуррара соҳиби хона медиҳад дӯстон. нашуд реклама, дар болои экран админ буда занг занед, ҳатман нашуд реклама кӯмак мерасонед.